Салом алейкум, марҳамат. Ин падрашка семлок, падрашка хула бо нав додагин падрашка ҳай. Калхозобод 0111 бзанин, Instagram, TikTok, YouTube да мебурад. Пишти амонатбанк ҳай, Калхозобод пишти амонатбанк ҳай. Лайка қатъи пасаса фаромӯш накунед. 7047 7163 WhatsApp дорум, ба ҳар ду номер WhatsApp дорум. 7163 7047 WhatsApp дорум, да ҳар дош. Ин падрашка семлок. Колоды, семблок, газоблок, кирпич ҳамаш ҳастад. Семен, ваксин, моҳӣ